ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, имрӯза наворда фақат материалҳои фасони қиматиро нишон медиҳам. паплинои ғавза иҷода ҳам лёнай, ҳам сифатҳои материалҳои хушрӯ. баъд сангошон беҳад зиёд задагиай, дар ҳар як гилаш қариб санг задагиай. хамелёни тоза нархи ино 180 сомонай. донада оптумда бо арзон мешавад. ира бинед, и ҳам материалаш хушрӯвай, ҳам сангошон бисёри бадай. ина бинед, 180 сомон. материалаш лёнай, гили фасон. мана ин намудшам тамошобинони азиз, ҳама хел то охири навора ҳами 180 сомонора ма пешниҳод мекунам. иям лёнай, гили новинка, бисёр ҳам гули хушрӯвакай барои духтарако. ана ҳаст аз анаин лён. и буд аз сабабе ки беҳад нағз мехаран шаб, боз ҳам омадагӣ ҳастай. иям чӣ хеле нигоҳ мекунен, чӣ хеле бинен, бисёрай сангаш лёнай. лёни якум сорташ, ҳами гул чанд сифат дора. и сифати аълош. ана баъд ана ин хушрӯвай сангаш бовар кунам ка бисёри хушрӯи задагӣ аст, ки аҷоиб бисёр задагиай. худшаш лён, материалаш лёнай, 180 сомонӣ. инам ҳами хел сангаш беҳад бисёрай, 180 сомон. мана ана ин шабинен, ина 180 сомонӣ. санги зиёд. ина марҳамат, инаишам лёнай, гули хушрӯби новинкаяй. диде хамелёнои наздик. анаиш бошад барои духтарако. марҳамат, гулоша бинед чӣ хушрӯ задагия. и дубайский шолкай, ҳанги шолкай. иям ҳами хеле нархш 180 сомон. марҳамат, анаминам гули зур, гули фасон. ира бинед чӣ хушрӯ задагиай сангош. ана ин намуд. марҳамат, бинед пурра кардагиай сангош. иям ҳами хел. мана инам ҳами хел. инора аз продажа одам будан, вале аз сабабе ки иҷода ҳози сангаш бисёрай, дигахи қулаб задагиай, 180 шидагиай. инами гилам ҳами хел ҳози 180 сомон донада. қолаби новинка. анаиш хушрӯ омадагӣ ҳаст. ира бинед чӣ фасон омадагиай. санг ира бинед чӣ бисёри наздик задагиай. инам ҳами хел 180. дидед, иям 180. дидед гили фасони хушрӯви наздик, санги наздик. ана иям новинкаяй. касоне ки иям хел рангои яркира нағз мебинанд, марҳамат, анам хел лён омадагиай. лёнои тоза якум сорт. диде аҷоибак фасонай. иглора бине сангошон аҷоибай, люкс задагиай. нархаш 180 сомон донада. оптумда арзон мешава. ина ин нусхаи новинкаи, нусхаи санг. на каседа дар кор боша метавонед аз инам дархост кунед. материалаш лёнай, сангошон сангои хамелёни новинка. нархаш 180. ина иноям 180 неси чанда? инаш 220 сомон буда. дӯстони азиз, аз кадом сабаб? сангаш ду қатора будай. барои ҳавай ҳам 220 сомон будай. инаш иям ҳам хела. ин нусха 220 сомон будай ду қатораҳошон. ана дигарош бошад 180 сомонӣ. ина дӯстони азиз, ана инам 180. бинед чӣ гули фасонай, хушрӯвай, сангаш хушрӯ задагиай. ира чанд гуфтед? 180. иям хушрӯ, и новинка. аз има шарфо дама шумода ин нусхара нишон дода будам. ҳозир бошад дар лён омадай. ина бинед хамелёнай, блеск дора. хамелён фасонак. каседа дар кор боша марҳамат, 180 сомон. ира мумкина я
Инаишам 180. И гулои беҳар, гулои хушрӯ, хадавой ҳамаям ино лёнаин дӯстони азиз. Фақат ҳамеша и чия? Шолк паплинай, глинавай. Мулоимай дӯстони азиз, ира бинед. Ана ба гул фасон омадай беҳад сангаш бисёр 180 сомон. Ира бинене чихел санга бисёр задагиян. Ана гули новинка, ана яйбо. Игл набуд дар навор лёнай. Диде чихел гули хушрӯай. Ям 180 я? Сангаш аҷоиб задагияй. Мана ана игл фасонай. Мана бине. Лёна. Ваям лён буда наванги. Ина лёнои якум сор. Лёнам сорт доштай дӯстони азиз. И сорти хушрӯшай. Ира бине. Чихел фасонакай. И чай материалаш? Ям лёнай? Ира бине чихел гули хушрӯ. Ҳам сангаш бисёр задагияй. Гилан духтагияй ира бине. Ҳам санг дор. Не 180 сомон будай. Хулас дӯстони азиз, кадомеш дар кор шид нависен. Мо даставка дорем. Боқӣ саломат бошед. Хайр.